сайли чанд солаи? 20 така. 20 сола, 3 карата чемпиони ҷаҳон, 2 карата чемпиони Осиё ва рохат ба бозиҳои осиёӣ. И бача барои Мерседес назадестай, барои намедонам айфони 17 назадестай. И бача барои бардоштани парчами ҷумҳурии Тоҷикистон 20 сол дорад. За свои зубы не переживаем. Все, кто живут в городе Москва, welcome. Клиника доктора Джамолова. Вы заслуживаете ослепительную улыбку. Огромная благодарность клинике доктора Джамолова, потому что на этом чемпионате он наш официальный партнер. Внизу их номера телефона. Приходите от моего имени, получите очень хорошую скидку на лечение зубов в клинике доктора Джамолова. Саяли да ҳама исбот кард, доказат кард. Се карата чемпиони ҷаҳон ҳастӣ? Я бор осиёи не дим буршид. Ай ама. Ай ама, дуруст аст. Ана то финал рафти, рақибот ҳамаш бақувват буд. Чанд та бой задида дар ин чемпионат? Общий 4 така. Финал соперниким узбек буд. Хай галаба кардем дака. Мотивация чӣ хел аст? Бозиҳои осиёӣ бигирӣ. Вообще зури бад мешава. Ит фахре барои ма ки баром дахили ҷо дар осиёи парчами Тоҷикистона бардорам дар осиёи мақсад зури бад мешава. Амиш ҳадафи мо ҳамея ки парчами Тоҷикистона дар дигар давлатҳо бардорем. Чӣ қиндиҳо буд дар ҳамин раҳ? Беҳад қинди бисёри бад буд. Имино ҳамин финал дака камтар шуд. Хеле вастанави шидагӣ набуд. Мехай пор нест барои чи не ки ма алҳамдулилла буд далиш буд хушрӯ буд тайёр мебинем. Буд далиш буд газават мекунем ака. Раҳмати калом ба акай Даврон Ҷураев ки иқам ба мо дастгирӣ мекуна мақсад иқа шароитҳоро муҳайё мекуна ки мо дар хеле сатҳи байналмилалӣ парчами Тоҷикистонро боло мебардорем. ҳазор раҳмат ба акат. Баъд ҳазор раҳмат ба тренерҳо, ба падарам раҳмат. Занг мезанам ҳар фақат ҳамин хонагиҳо дар алоқа доранд. Бачаам чӣ кардӣ, кай вес чӣ хӯрдӣ, чӣ нахӯрдӣ. Хаим хеле акаҷон алҳамдулилла ба ин рӯзо расидем ака. Падар модар бисёр бад ташвиқ мекашанд. Беҳад ҳамин асоби навочам хати падарам хеле бисёр чӣ бад мекунанд. Ташвиқ мекашанд. Хай ки уже чемпион шудем ака. Ба сари бландига уже иншалло мерем Тоҷикистон. Сайли чанд солаи? 20 така. 20 сола, 3 карата чемпиони ҷаҳон, 2 карата чемпиони Осиё ва рохат ба бозиҳои осиёӣ. Иншалло ака осиёшам мегирем, мехед меҳнат мекунем. Парчами Тоҷикистонро дар ҳамон ҷоро мебардорем. Иншалло ака. Гамрис акаҷон. Офарин. Миллат бояд фахр кунад. Миллати тоҷик бояд фахр кунад бо чунин фарзандони фарзона. И бача барои Мерседес назадестай. И бача барои намедонам айфони 17 назадестай. И бача барои бардоштани парчами ҷумҳурии Тоҷикистон 20 сол дорад. Ая меган патриот, ая меган фарзанди фарзонаи тоҷик. Муваффақият. Ташаккури зиёд ба падару модари худ. Ҳатман ташаккурии моро ба падару модари худ расон ва мехоҳам ки падару модар донанд ки онҳо барои дигар падарҳо модарҳо эталон ку пример меган ку русо намуна ҳастанд. Муваффақият. Ҳазор раҳмат акаҷон. Саломат бошин ака. Ташаккур.